пайравони мазҳаби исмоилия рӯзи 13 декабр зодрӯзи 84 имоми ин мазҳаб шоҳзода Карим Оғухони чорумро ҷашн мегиранд. Оғухони чорум, ки ӯро пайравонаш Мавлоно Ҳозиримом меноманд, 13 декабри соли 1936 дар Швейтсария ба дунё омада, аз соли 1957 инак 63 сол боз раҳбарии исмоилони дунё аз ҷумла раҳбарии пайравони ин мазҳаб дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро бар дӯш дорад. ӯ яке аз пурнуфузтарин намояндагони ҷаҳони ислом дар арсаи сиёсати ҷаҳон эътироф шуда, талош мекунад ки ба ҷаҳониён чеҳраи як исломи модерни парҳезгор аз хушунат, пойбанд ба илму дониш ва пешрафтро муаррифӣ кунад. Оғухони чорум ҳамин тавр бо барномаҳои густурдаи имдодиаш дар саросари ҷаҳон маъруф аст. рӯзи 12 декабр дар арафаи зодрӯзи шоҳзода Карим Оғухони чорум, Ёдгор Файзов, раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ки аксари аҳолияш пайравони мазҳаби Исмоилия ташкил медиҳанд, дар як паёми шодбошӣ пешвои исмоилиони ҷаҳон Оғухони чорумро ба зодрӯзаш табрик кард. Файзов Оғухони чорумро инсони бузург номид, ки умри пурбаракати худро тавассути меҳнати шабонарӯзӣ барои инсоният бахшидааст. моҳи октябри соли 2017 Созмони Милали Муттаҳид ҷоизаи солонаи пешвои ҷаҳонро ба 3 шахсият ва 2 созмон аз ҷумла ба шоҳзода Карим Оғухони чорум супурд ва ӯро яке аз чемпионҳои рақами 1 дар роҳи тағйири ҷаҳони имрӯза унвон кард. шоҳзода Карим Оғухон дар ҷавониаш варзишгар ҳам буд ва соли 1964 дар Олимпиадаи зимистона дар Австрия дар мусобиқаи лижаронӣ ширкат кардааст. шоҳзода Карим Оғухон тавонист дар давраи раҳбарияш барои исмоилиони ҷаҳон дар заминаи неҳодҳои мазҳабӣ шабакаҳои хеле қавии тиҷоратӣ, хайрия ва маърифиро бунёд кунад. Сандуқи Оғухон дар ҳоли ҳозир яке аз бузургтарин созмонҳои хайрия ва маърифатӣ ба шумор меравад, ки ба садҳо ҳазор нафар дар гӯшаҳои гуногуни ҷаҳон кӯмак мерасонад. шабакаҳои Оғухон аз ҷумла муассиси донишгоҳи Оғухон дар Покистон ва донишгоҳҳои Осиёи Марказӣ бо бахшҳояш дар Тоҷикистон, Қирғизистон ва Қазоқистон мебошанд. ҳамин тавр дар Торонтои Канада як маркази бузурги исмоилияҳо ва осорхонаи Карим Оғухон бунёд шуданд. аксари сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон низ пайравони мазҳаби Исмоилия буда, шоҳзода Карим Оғухонро имоми худ мешуморанд. шоҳзода Карим Оғухон бори аввал соли 1995 аз Бадахшони Тоҷикистон боздид кард ва рӯзи аввали сафари ӯ ба ин минтақа ҳамчун рӯзи нур ҳар сол ҷашн гирифта мешавад.